ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи як дар ноҳияи рӯдакӣ аризаи марди 48 солаи сокини ноҳияи Восия ворид гардидааст ки 15 июни соли 2023 тахминан соати 9:30 ҳангоми дар деҳаи заркарами ҷамоати деҳоти чоргултепаи ноҳияи рӯдакӣ қарор доштанаш Даврон номшахс бе ягон асос ӯро даштномои қабеъ дода латукуб намуда, дар гарданаш корд монда таҳдиди куштан намудааст. дар натиҷа ҷабри дида ба саломатиаш ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааст. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 25-солаи сокини ноҳияи мазкур бо гумони таҳдиду куштор ё расонидани зарари вазнин ба саломатӣ дастгир карда шуд. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. шоми 21 июни соли 2023 тахминан соати 20:00 ронандаи автомашинаи тамғаи ВАЗ Игамов Сироҷиддин соли таваллудаш 1993 сокини шаҳри Истарафшан ҳангоми ҳаракат бо шоҳроҳи Душанбеи Хоҷандчаноғ дар ҳудуди шаҳри Истарафшан бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста ба самти муқобил ҳаракати роҳ баромада ба автомашини тамғаи Мерседес Бенц таҳти идораи ронанда Юсупов Хушбахтҷон соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри мазкур бархӯрдааст. дар натиҷа худи ронандаи автомашини тамғаи ВАЗ Игамов ва мусофири автомашинаи мазкур Орипов Хусрав соли таваллудаш 1993 сокини ҳамин шаҳр аз ҷароҳатҳои бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. оид ба ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 55-солаи сокини шаҳри Душанбе бо гумони содир намудани кирдори қаллобӣ дастгир карда шуд. номбурда моҳи марти соли 2023 бо роҳи фиреб ба боварии марди 42-солаи сокини ноҳияи рӯдакӣ даромада аз ӯ 91500 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки маблағи мазкурро бо асъори хориҷӣ яъне доллари амрикоӣ иваз карда дар муддати кӯтоҳтарин бармегардонад, аммо то ҳол маблағашро барнагардонидааст. инчунин номбурда моҳи феврали соли 2023 бо роҳи фиреб ба боварии зани 45-солаи сокини шаҳри Душанбе даромада аз ӯ 80 000 сомонӣ гирифта ваъда додааст ки маблағи мазкурро бо асъори хориҷӣ яъне доллари амрикоӣ иваз карда дар муддати кӯтоҳтарин бармегардонад, аммо то ба ҳол барнагардонидааст. оид ба ин ҳодисаҳо тафтишот идома дорад.